дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти сешанбеи шаҳри Турсунзода ҷамъоварии ғалладона шурӯъ гардид. Деҳқонон майдонҳоро сари вақт аз ғалладона холӣ карда, ба ҷои он кишти такрорӣ аз қабили шолӣ, ҷовори макка, помидор ва дигар полезиҳоро парвариш менамоянд. дар ин бора мутахассис оид ба соҳаи кишоварзӣ дар ҷамоати деҳоти сешанбе Бахтиёр Холбобоев чунин ибрози андеша намуд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти сешанбе 82 адад хоҷагии деҳқонӣ мавҷуд буда ва ё дар майдони 104 гектар замин зироатҳои ғалладонагӣ гандум кишкардагӣ, дар майдони 2 гектар 40 сотих зироати картошка шинонда шудагӣ ва дар майдони 12 гектар 44 сотих пахта кишкарда шудагӣ. ҳозир мана дарави ғалла саршудагӣ ҳосилнокия хай аз рӯи апробатсия дида баромадем 30-35 центнера ташкил карда истодааст. картошка оли ҷамъоварӣ нашуд. пешбини ба ҳосилнокии картошка апробатсия карда баромадем. нисбатан солҳои гузашта пасттаранд. имсол ҳосилноки пиёз нисбат ба солҳои гузашта хубтар мебошад. ҳозир 300-350 центнери ҷамъоварӣ шуда истодааст пиёз. ҳосилноки пиёз нарх навои пиёзам нисбат ба солҳои гузашта хеле нағз мебошад ҳозир. дар воқеъ кишоварзони ҷамоати деҳоти сешанбе барои ғановат бахшидани бозорҳои дохилии кишвар дар гармхонаҳо низ маҳсулоти полезӣ, помидор, булғорӣ ва бодиринг парвариш карданд ва таи 1 моҳ мешавад ки ба бозорҳо бароварда пешкаши харидорон месозанд. одил Бутаев ҳамчун аъзои хоҷагии деҳқонии Қудрат доири парвариши маҳсулоти полезӣ дар гармхонаҳо чунин мегӯяд. ин кӯчашинони помидорпарварӣ одам вақташа муайян мекунад. масалан мо моҳҳои ноябр ба кӯчата тайёр карда 5 моҳи январ ина шинондагием. 3 моҳ ба ин тайёр мешад. кӯчат тайёр кунӣ тобистон 40 рӯз 35 рӯз, зимистон то 60 рӯза мерад тирамоҳ гида. баъд ҳамин тайёр шудан пас моҳҳои январ мана шинонда мана ҳозир тайёр шудагӣ. мана ин гармхона ба 650-700 та, гармхонаи калона ай 1000 зиёд бо средниш ба 1000 та нихолӣ меравад. ина килограмм то 4,5-5 кило амин як нихол ҳосил мегирем. ва ин ба меҳнат бисёртар мерад. мана ин баргоша чиканка кунӣ ё ки мана сӯзишворӣ мо зимистон тирамо тайёр кардан пас албатта ин атапленакати вай мешад. ангушкати гарм кардан дар кор, температура қапидан дар кор. ҳамин тараф кораш камтар бисёртар мешад. қатрагӣ кати вай мекунем. насос кати ёмкисто кати ҳар як кӯчат ба ҳисоб карда тахминан ҳамин гирифта масалан 1 литри зиёд дар кор бошад зиёд ҳамин хел карда кати ва ёмкисто мувофиқи мақсад ва оқилона истифода бурдани ҳар ваҷаб замин аз он шаҳодат медиҳад ки деҳқонон аз майдонҳо ҳосили дилхоҳ ҷамъоварӣ карда ба пешравии иқтисодиёт саҳм мегузоранд. аз рафти ҳосилнокии майдонҳо маълум мегардад ки обу хок иқлими мусоиди Тоҷикистони бишдосо барои парвариши тамоми маҳсулотҳои кишоварзӣ созгор мебошад. собирҷон Саидов, Сайфиддин Иброҳимов, шаҳри Турсунзода, ҷаҳоннамо.